Салому алайкум бародарон. Ина духонагаи фурӯшӣ дар гимназияи Перу Парӯи Садиқ пеши гимназияи Аминҷонда. Ҳафтум этаж, ремонтуш кадаги тайёр. Ина ба нияву ҳоҷатхонааш термус задагӣ якҷояй калонтаракай. Инаи тарафш мерим калидоршай. Инаи тараф хонашай бо дуюм хонашай. Абоёш нав задагӣ, мардумоли зиндагӣ кадагӣ нест. Ягон одам оли ай навстройкай, ягон одам уже зиндагӣ кадагӣ нестай. Инаи кухнишай. Ҳамаи чиш шароитиш муҳайё кадагӣ. Даро часпондагӣ. Ина тарафи дуюм хонаш қати балкон мебурад. Ина балконша иҷа оли мақсад чӣ кадагӣ нест. Уборка кадагӣ нестед балконша. Мақсад хона шароити 100%. Унасин тарафи шаҳр инаи садикай синераи калоне ин хонашай. Ина бо ин тараф нишон медиҳем. Ина бо кухнӣ, ина калидор, ина якум хонаш.